модарҷон дарсҳоям нағз шаҳрро аллакай омӯхтам. Ягон душанбе биёед шаҳрро ба шумо нишон медиҳам. Майлиш модарҷон, вақтатонро намегирам. Эҳтиёт кунед. Шуморо хеле ёд кардам. Инқадар субсух таб дорӣ. 38 зуд рафтем табобат кунам. Вақте ки гап мезанам гапи як калона гӯш намекунем. кани зуд ана ҳамин хел ҳозир. ба фикрам бачаҷон ҳа нагуфта оби хунука нӯшидаӣ. Ваҳ модарҷон, ман ин хонаро якум бори хел тоза дида истодам. шумо ҳатто ҷуроби як моҳ гум карданро ёфтед ку? Модарҷон, шумо чӣ хеле ба зудӣ омада расидед? аз овозат фаҳмидам ки маззаат нест. дилам тоқат накарду давида карда омадам. бачаҷон, тағоят зодрӯз дорад. занг задӣ? бале акаҷон. диёрҷон ҳамин ҷамъ мехоҳад ки шумоя бо рӯзи зодрӯзатон табрик кунад. аслом тағоҷон. раҳмат, ман нағз. зодрӯзатон муборак бошад. модарҷон, чӣ хел ман хӯрокҳои шуморо ёд карда будам. бачаҳо биён 6 сония ба тамом мекунанд. аз ҳамин ҷо бӯи овқоти ба маззаи чагӣ омад. омаданд.